ассалому алайкум, ҳамватанои азиз, ҳамватанои меҳрубон. Ман хеле хурсандам, хеле миннатдорам ки мо имрӯз бо якдигар суҳбат кардан метавонем. Як бародарамо савол додиянд ки ман 4000-5000 доллар ҷамъ кардага ҳастам, ҳамин қадди бизнес кардан мешад менеме? Конечно кардан мешад, бародари азиз, албатта кардан мешад. Ҳамин хел саволо бисёр. баъзе коса нависаст ки ман 10000 сомонӣ дорам, баъзе нависаст ки 10000 доллар дорам, баъзеш нависаст 100 000, то есть 1 миллион рубл дорам. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва чун ҳамеша ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз як навори беҳтарин аз устод Саидмурод Давлатовро пешкаши шумо мекунем ки дар ин ҷо муроҷиати устод Саидмурод Давлатов ба муҳоҷирони тоҷик гӯем ё ин ки ҷавоби устод Саидмурод Давлатов ба саволҳои муҳоҷирони тоҷик. Хулоса ҳамин як навори устодро пешкаши шумо мекунем. Ҳатман агар шумо ҳам мисли мо ягон нақшае дар дил дошта бошед ки мардуми моро ягон мафкураашонро пешравиёр ба онҳо нишон бидиҳед, хулоса ниятҳои хуб нисбат ба халқу миллат дошта бошед, ҳатман наворо ҳозир пауза карда ба тамоми ёру дӯстони худ наворо аввал равон бикунед. Тариқи WhatsApp, имо, Viber, ВКонтакте, Facebook, намедонам, ҳар чизе ки доред равон бикунед, то ин ки онҳо ҳам хабардор шаванд ва наворо боз дуюмбора плей карда то ба охир тамошо кунед ва чизҳои хуби онро барои худ бигиред. Дуюмин чизе ки ман мехоҳам ба шумо бигӯям ин аст ки барои иштирок кардан дар тренинг ҳамрӯзаш маълум шуд ва саҳнаҳояш, яъне числаашро устод худашон дар дохили навор ба шумо мегӯянд. Барои 3 рӯз иштирок кардан дар тренинг қариб 700 нафар муҳоҷирон ба ман муроҷиат карданд ки аз тамоми гӯшаю канори Русия буданд, аз дигар областҳо тайёр ҳастанд ки барои 3 рӯз парида ба Москва биёянд ва дар ин озмун яъне тренинг иштирок кунанд. Хулоса ман як чиз мехоҳам ки ҳамин 700 нафар агар то он рӯз 1000 нафарам пишавад, ҳамин тренинг барои онҳо бепул гузарад, ягон хел расход накунанд. Барои ҳамин онҳое ки вазъияти молиявиашон каме хуб аст, ягон тиҷорат доранд, тоҷир ҳастанд, дар Русия ҳастанд, мехоҳанд ки дар ҳамин тренинг ягон хизмати худро гузоранд, яъне ки дастгирӣ кунанд моро ки мо ба мардум бепул ҳаминро пешкаш кунем. Агар ҳамин гуна нафарҳо ҳастанд, марҳамат, рақамҳои WhatsApp-и ман аст, ба ҳамин рақамҳо нависед, мо дар он ҷо маслиҳат мекунем ва мебинем ки дар равиши ҳамин тренинг шумо кадом корҳоро метавонед ки ба мо ёрии худро бирасонед. Биёед дӯстони азиз, пеш аз ба намоиш гузоштани навори Саидмурод Давлатов, ман як навори кӯтоҳаки худро ба шумо пешкаш мекунам. Инро ҳам тамошо кунед ва мегузарем ба маслиҳатҳои устод. дӯстони азиз, мо имрӯз дар офиси ширкати Даво қарор дорем ки ба хоҳишу дархости зиёди бачаҳо ба ин ҷо омадем. Онҳо хоҳиш карданд ки рафта аз он ҷо навор гирифта ба мо пешниҳод бикун, то бубинем ки онҳо дар он ҷо боз чӣ гуна доруҳоро доранд. Дар вақти ҷамъ кардани закасҳои бачаҳо омадем. Бачаҳо закас ҷамъ мекарданд то ба областҳо, ба дигар шаҳрҳои дур равон кунанд тариқи почта Россия. мана закасҳояшон ино посилка. биёед як ташро мебинем ки чӣ дорад. Ин шаҳри Иркутск будааст. Як чанд намуди доруҳо 4-5 донагӣ дар ин ҷо закас шудааст ва инро ҷамъ кардан имрӯз бояд равон кунанд. Инаш бошад Санкт Петербург 12 дона масла хилва, манач хеле ки мебинем. Хоб ва дигар закасҳо ки ба ҳар шаҳру ноҳияҳо ба ҳар ҷо равон карда мешавад. Ин пакетҳо бошад. Вақте шумо як дона закас мекунед, ба шумо анами хел бо пакет равон мекунанд. Аз ҳаҷмаш маълум аст ки Самиун One ҳаст, доруе ки барои иштиҳо ва вазнгирӣ аст. Инаш ҳам чӣ доруе ҳаст. хулоса мана ҳамин тариқи почтаи Русия закасҳоро ҷамъ карда истоданд то ки равон бикунанд. хуб, чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинем дӯстони азиз, як чанд намуди доруҳояшонро пешкаши мо карданд ки ин бошад Epimedium Pasta барои ба қувват намудани мардонагӣ мебошад. мутаассифона як чанд намудҳои подделкааш гӯем дар Москва хеле зиёд шудааст ки инҳо фақат тозаашро мефурӯшанд. ин бошад сенол аст, барои дохили меъдаю рӯдаро тоза кардан аз ҳар намуди кирмуҳои паразитҳо мебошад. ин бошад ҳамон Самиун One аст ки аз Индонезия оварда мешавад ва барои иштиҳо, барои вазнгирӣ мебошад. инаш бошад мумиё ва чорнитимин дар капсула аст ки барои чӣ аст ака? барои шикастагӣ ё ин ки лат хӯрдан, буғумдар ва барои сурфа ё ин ки хуфа задан тавсия дода мешавад. хуб, беҳтарин будааст.
ин бошад ҳамон мазе аст ки ман ба шумо тавсия кардагӣ будам барои устухондард, барои миёндард, барои шамол задагӣ, хулоса барои муҳоҷирон аст, барои дарди пойҳо, зону ҳамчунин. Инаш бошад маслаи хилба аст ки қариб ҳамагон медонем барои хунукзадагии гурдаҳо, хунукзадагии бадан ва ҳамчунин простатит яке аз бемориҳои машҳури муҳоҷирон аст. Ин бошад кавсар, масла мятнаи барои одамоне ки асабонӣ ҳастанд беҳад фоида дорад. Ва дар ин ҷо як дории дигарро мебинам, зард, тиквенное масло. Ин барои чи аст ака? ин барои язва жӯлудок ё ин ки гастрит, давиши рӯдаву меъда ва ҳал кардан таъсир дор мешавад. Беҳтарин будааст, инам беҳтарин. Инаш бошад масла кунжутное, яъне ки равғани кунжут аст ки барои рехтани мӯи сар, барои пешгирӣ намудан аз калшавӣ ва ҳамчунин барои ҳар гуна бемориҳои пӯст хело фоидаи нағз дорад. Ва ҳамчунин дар ин ҷо ду намуди равғани чорни тмин, якеаш эфиопский ва дигаре королевская дар ин ҷо ҳаст, ки читавре шумо ҳаматон қариб маълумот доред дар бораи масла чорни тмин. Пайғамбарамон дар ҳадисаш гуфтааст ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дардҳо қариб ки шафо медиҳад. خب دوستان عزیز، اگر شما خریدنی باشید، خریداری کردنی باشید، به تشویش با باوری کلان به همین رقم ها زنگ زنید، زکات کنید، حتما با شما با تمام شهر و ولایت ها برده میرسونند، حتی با تاجیکستان نیز روان میکنند. السلام علیکم هموطنان عزیز، هموطنان مهربان. من خیلی خرسندم، خیلی منتظرم که ما امروز با یکدیگر صحبت کردن میتونیم از سبب پیدا شدن اینترنت، با شبکه اینترنت. من منتظر خود رو میخوام بیان کنم با راهبر گالوس میگرانت حبیب الله برکه عبید. این شما بهترین کاری کرده استودید که خلق ما است است راه درست بنشون داده، سببگار شده استودید. برای همون برکه عبید من منتظر خودم میخوام با شما بیان کنم. هموطنان عزیز، من همین 1500 چند تا 1524 تا همین خیلی کامنتاری بود تا دیروزه در تگ همین کانال یوتیوب که همون запис دفعه گذشته ما بود. همه سخنهای شما من خوندم، همه کامنتاری های من خوندم. زیاد از 10,000 لایک است. من حس میکنم که شما منو میفهمیدم. من حس میکنم که من شما فهمیدن ما در کاره. من شما وطن ما اگر نسازم کی میسازد؟ ملت ما نسازم کی میسازد؟ هیچ کس این کار کردن نمیتونه. برای همون من حاضر میخوام که یک چند تا سوال شما با همش به جواب میگم. بعد من پوچتم اونجا بنویسیدم، زیاد از 200 چند تا پیسم اومدگی سوال. بعضی بچه‌ها نوشتن که اکو سوال تیم مایلش می تمام. بعضیش نوشتن که سلام علیکم تمام. بچه‌ها من هر یک شما با 6 تا جواب دادم با اسپین نمیکنم، وقت نمیابم. برای همون درونی همون سوالو من ویبرات میکنم و انا میخل روبریک کرده ویدیو قطعی من جواب دادم میگیرم. چون که سوالو بسیارش مانند یک دیگرش با. برای همون من جواب دادم میگیرم، شما اونجا گرفتم میگیرتون. من всего 10 تا 15 تا امروز اسپید کردگی من ویبر کرده گپ زده استودیام. برای همون در آینده شما دونستانتون در کار که سوال کنکریت نتیتون سوال تیت که من مثال معلم چی خیل کنم، چی خیل مونم، چی کار کنم، کنکریت نویسید سیتواسیون خودتون کارت که من همین سوال شما با توچ نکرده جواب دادن удобно نباشد برای ما. من به همین ویدیو جواب میتیم، обязательно روی میکنم گالوس میگرانت با که وایکاس مونن که شما بینیتون گوش کنیتون. یکم خبر خوشی که میخوام به شما گم، یکم خبر خوشی که هست این ما وقتی که وای روز گفتگی بودم من 3 روزه درس 31 январ 1 феврал 2 феврал در مسکو بیاید حرکت کرده همین به اشتراک کنید. 3 روز چند کسی که باشید برای من صرف نظر. ما همین بیپل من درس میتیم، من یاد میتیم چه خیلی بیزنس کردن در همون اوراون شما. 3 روز با شما اپریدلیون знания میگیرید بچه. یک قسم علم خوب میگیرید، خیلی خوب میگیرید. فهمیدید؟ من یک روزه درس میدم 6 ساعته، بسیار آدم حیاتش دیگه میشه. وقتی که شما 3 روز بیاید در این 3 روز شما 72 ساعت 3 سوتکه ماینه سر شما قبول کنیش تماما دیگه خیلی میشد. وقتی که شما از این درس میبرم در خونه بمیرید، اوجه شما یک نقشه پیدا میکنید خودتون با که چه خیلی در آینده کار کنم، چه خیلی план کنم، چه خیلی نقشه کنم، چه خیلی کار کنم. значит 31 январ 1 феврал 2 феврал در مسکو من شما انتظار. تلفن گالوس میگرام با تلفن کنید، записаться کنیدون گروپ با
дер намонетон. Ман саволое ки ҳамонҷо ба додагӣ бидитон почта ба да ҳамона ҷавоб метиҳам. Ҳамин хел савол буд ки китобҳои шумо муаллим тоҷикӣ ба ҳастан менеме. ҳамин китобҳои ман тоҷикӣ ба ҳастанд. Дуташ фақат нест тарҷума шуда истодаанд. Дига ҳамин китобҳои ман тоҷикӣ ба ҳастанд бародарон. Ин китобҳо ҳамаш дар Тоҷикистон ҳаст. Тоҷикистон мана телефонҳое ки поён ба дида истодед, ҳозир мо телефон метиҳем, телефоне ки поён ба дида истодед, ин ҳамин телефонҳо агар телефон кунед дар Душанбе ва дар Хуҷанд, шумо китобҳои моро дастрас кардан метавонед. Тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон мо аз Душанбе роҳӣ кардан метавонем. Шумо ба гиред дар магазинҳои Душанбе ҳаст, дар магазинҳои китоби Душанбе, канцелярскими китобҳои мо ҳаст дар Душанбе. Додару хаҳротон ба насиҳат кунед. Аз китоб хондан одам баақл мешавад. Ягон кас аз китоб хондан камбағал нашудааст. Ягон инсон аз китоб хондан хор нашудааст. Илм ягона чизест ки мана шумо ба мақсад расондан метавонад. Барои ҳамон якумин калимае ки Қуръон ба пайдо шуда буд, чӣ буд? Сура Иқра бисми раббика. Якумин калимае ки пайдо шуда, ё Муҳаммад, хон ба имя парвардигори ту хон. Илм якумин ягона чизест ки мана шумо ба ёрдам мекунад. Хонетон. Насиҳате ки ман мехоҳам ки аз сидқи дил ба шумо кунам ҳамин. Бо як каси дига бародарам мо савол додан ки муаллим ман китоби яи денга хондаму ҳамонҷо ба 8% навистагӣ 8% агар ки ҳар гадавой як сола мисол процент ба агар ки пулатон намоне 8% гуфта шумо навистагӣ ҳастед. Мо мусулмон ҳастем, ҳамин чӣ хел мешавад? Бародари азизам, шумо китоби тоҷикиша ёфта хонед, ман ва пула, унҷо ба проценту ин чизо нест. Ин китобе ки яи денга шумо хондед, ин китоб барои тамоми мардуми дигар миллатҳо ҳам ориентир кардагӣ, тамоми мардуми дигар забонҳо. Вай бояд ки ва ин китоби ман танҳо дар бораи ислом набошад. Барое ки ва китоби ман хонам мардум, ҳамон ба аввал вай аста-аста ёд додан дар, баъд вай аста-аста ҷалб кард, баъд вай фаҳмондан дар, баъд вай мефаҳмад ки неки баъди чия так дале. Неки шумо ин ранги мисол оварда шудагӣ, ин ранги совет не, ин ранги маслиҳат не, ин ранги мисол оварда шудагӣ аз рӯи системи ҷаҳонӣ, аз рӯи системе ки дар дунё ҳаст. Банкҳои дунё ҳастанд, банкҳои дунё ҷаҳонӣ ҳеч ки маҳкам кардан наметавонад. Барои ҳамон ин совете ки ман инҷа ин мисоле ки ман оварда ҳастам, ин аз рӯи таҷрибаи дунёвӣ оварда шудагӣ аст. Шумо калимаи китоби ман ва пули тоҷикия хонед, унҷа проценту ҳичи нест. Ҳамин дахода чӣ хел тестатар карда, нақстар карда, роҳи ҳалол қатъи кор кардана тоҷикӣ ва навистагӣ. Тоҷикӣ бисёр як 50 чанд саҳифа ман дигар гунеҳош навистагиам. Барои именно халқи тоҷик навистагиам, барои халқи мусулмон навистагиам, барои халқе ки чӣ хел карданаш даркор ки баъд халқи мо як дигаргуниш менталитети мо дига ки охе. Фаҳмиданед? Характери халқи мо дига, фаросаташ дига. Ман ҳамаи ин ҳамонҷо ба қайд кардагиам. Шумо ин ёфта хонданатон дар кор. Нақс карда хонед, якчанд маротиба бисёр чизҳо омӯз мешед. Як бародарам мо савол додиянд ки ман 4000-5000 доллар ҷамъ кардага ҳастам. Ҳамин қатъи бизнес кардан мешавад менеме? Конечно кардан мешавад бародари азиз. Албатта кардан мешавад. ҳамин хел саволҳо бисёр. баъзе коса навистааст ки ман 10000 сомонӣ дорам, баъзе навистааст ки 10000 доллар дорам, баъзеш навистааст 100,000, то есть 1 миллион рубл дорам. Якчандта обшим бародарам мо навистагӣ ҳастанд. ҳар хела не ки мазмуни савол ҳамин хела ки муаллим ҳамин ман 5000 доллар қатъи ёки 10000 доллар қатъи ёки 1 миллион рубли ҷамъ кардан ҳастам. ҳамин қатъи бизнес кардан метавонам ё не? Конечно кардан метавонӣ бародари азиз. Но ки не ки ту маслиҳати мана гӯш кун. Барое ки ҳамин пулат нест нашад, ҳамин пулат ба ҳамон соҳаи ба бизнес кун ки ту кор карда истодӣ. Мана мисол гӯем, ту агар ки ҳамин картошка фурӯшӣ карда ёки продавец шуда ҳамин вай авашнои склад ба ҳамина кор карда бошӣ, хабати ҳамон вай ба ҳамин овоши фурӯхтагард ёд мегирӣ. Агар ки либос ба кор карда, ранги даже продавец шуда кор карда бошӣ, либос ба бизнес кушо. Агар ки столови ба кор карда бошӣ, ранги официант ё ранги повар, закусочный худата кушо. То есть ҳамон соҳаи ба пулатамон ки аз куҷо ҳамин пула ту кор кардӣ. Дигар соҳа ба пул монди, пулат нест мешавад. Чӣ ба ки ту дигар соҳа ба пул монди, вай соҳая ту ҳозир намедонӣ. Кадом вақт ба пултун пул мебиёрад? Ҳамон вақте ки нигоҳ кунед, диққат кардастед. Кадом вақт ба бензин шумо ба ёрдам мекунад. Ҳамон вақте ки шумо ҳамин бензина баки мошин ба мерезеду, системи мошин короӣ ҳаст. Баъд ин мошин пеш мерад. Баъд ин самолёт якҷо парида метавад. Неки ҳам ту бензина алов занед мекушадтон. Вакон фаҳмидед? Инам ҳамин хел. Барои пул кадом вақт ба коргари шумо шудан метавонад. Ҳамон вақте ба ки шумо идеятон проверенӣ идея доред. То есть як хел идея доред ки вай уже проверка кардагӣ ҳастед. Дуюм продукт. Ҳамон продукте ки шумо мехоҳед фурӯшед, ин сухафрукта, мева, ҳайтим, анҷома, ин услуге ки шумо ва қисматрасоне мехоҳед кунед. Ҳамин чиз шумо таҷриба доред ба. Фаҳмидед?
идеятун проверени, продуктатун проверени, систематун проверени, худатуна таҷриба гурзунде, худатун метунед ин кора кардан. ҳамин чи 5 дақиқа якҷоя шуд, баъд пулатуна вложи кунед, чиба ки уже система пайдо шуд. пула ҳамун ҷоя ба мондан дар кор ки система бошад. Баъд вай бизнеси шумо рафтан мегирад. Саросима нашуда кардантун дар кор. Саросима нашавед. Якта бародарам навистиянд ки мо рафиқам қатӣ якта навистиянд ки аз хурде аз хурде мақсади бизнес кушодан доштам. Мақсадам буд маблағ надоштам. неки ҳамин сарам ба идея буд ки ҳамин хел бизнес кунем. ман студентам, Москва мехонам, да Санкт Петербург кор мекунам. ман хостам ки мағозаи вай кушам, фрухти меваҳо, тармеваҳо вай. неки рафиқам ба пул буд. Ман рафиқам қати ҳамин идея гуфтам. рафиқам қати кушодем, кора сар кардем. ҳамин кора фикри ман буд, ёд додам. чӣ хел кор кардана, чӣ хел мондана, ҳамаша ки фаҳмонда ки тамом кардам. вақте ки кор нақс шуд, рафиқам аз ман даст кашид, мо ҷудо шудем. бародари азизам, ин ҳамин чи хислати мардуми тоҷики мо. ин айби вай бародаратун не. ман мефаҳмонам шумо ба. айби вай бародаратун не. инҷи аксе ки шумо партнёрство ягон ҷо хондагитун не, ҳеҷ кас ёд додагиш не. шумо аз якдигаратун дигар хел рафтора интизор мешед. вақте ки баъд якдигар хатое мекунед, а якдигар хафа мешедун. вақте ки а якдигар хафа мешед, баъд коротун пеш намерад. майни сари шумо ба фикри бизнеса пеш бурдан не, фақат фикри партнёр ба чӣ хел фаҳмондан, чӣ хел партнёр дузӣ накунад. ин гапо дурӯғ нагӯед. ин хел бародари азиз, ман бизнесмен, чандин соло азоб кашидагӣ, чандин соло афтида хистагӣ. $3.5 миллион дар байни 3 сол дар Тоҷикистон ман инвестират кардагӣ. зиёда $3.5 миллион. ман савола баъзеша хондам, баъзеша комментарий навистаган ки пулдор бошӣ, хай ҷои кор кушо, мардум кор кунад. То есть писхан зада баъзе одамо гап мезанад, аксе ки мана намешиносад ку. ҳамин хел гуфта навистагиҳо бачаҳо аст. даже баъзе мо бақлиша буд, беақлиша дизлайкам мемонад амон вай видео ба аз ҳамун чиза ё ки тасаввур накарда истодам баъзе бачаҳо мо ҳозирам. таги $3.5 миллион ман инвестиция мондаги Тоҷикистон ба 5-6 бизнесмена дастгирӣ кардам ки банкрот нашан. а ҳамин 5-6 бизнесмене ки ман дастгирӣ кардам дар Тоҷикистон, а ҳамино сеташ ман ба дурӯғ гуфт. сети ҳамин пули мана нест кард. пули ман нест шуд, пули ман натонистам гардондан. фаҳмиданед? ҳамин акси чӣ ба буд? баъд ман шиста фикр кардам. чӣ ба ин хел шуда истодааст? мардуми тоҷик мардуми бегуна қате кор кардан метоему, не ки ҳамзабонамо ҳамватанамо қате натонистанем кор кардан. ба хулоса ба буромадам. мо гумон мекунем ки бизнеса созем а болои боварӣ. ман то бовар мекунам, хай худотарс бошад, шуда мегирад, ақлаш будагист. ин гапо бизнес ба кор наметиҳад бачаҳо. ман чизҳо аз сарам гурзондам барои ҳамон системае созед ки ҳамон партнёр шумо ба дурӯғ гуфтан натод. системае созед ки партнёр шумо фреб кардан натод. агар ки шумо партнёр фреб карда буд, айби партнёр не, айби шумо. ман ҳамин хатои худам ба ҳамин чиза омӯхта хулоса ба буромадам. анаку нигоҳ кунед, 3-4 партнёр пули мана нест кард. ин таги 1 миллион, 1.5 миллион пули ман нест шуд. ин 1 сум 2 сум не, дар байни 3 сол бачаҳо. ҳамватан ман дастгирӣ мекунам, ҳамино банкрот наша гуфта ёрдам кунам, гуфта ҳамон проблемаҳои ва проблеми ман шуд. Не ки ман идеям даст кашидам, не. чебаки это всего лишь деньги. ватансозӣ, миллатсозӣ ин меҳнат металабад. ин қудрат металабад. меёна сахт баста бо кор кардан дар кор. бо менакунам. ман хулоса омадам ки просто мардуми худомоқати сал дига хел кор кардан дар кор, система сохтан дар кор, якдигар фаҳмӣ дурусттар шад. вақте ки партнёре қати кор мекунед, ҳамто кунед ки як партнёр шанси дигар партнёр ба дурӯғ гуфтан надошта бошад. як партнёр дигар партнёра фреб кардан натод. аввал система кунед, аввал система анализ созед, аввал омӯзед ҳамин чиза, баъд кунед. хатои мардуми мо фақат ҳамин ба бачаҳо. мардуми мо ҳамаш беақл нест. ҳама намехоҳад ки партнёраша дурӯғ гуфт. ҳама намехоҳад ин чиза. не ки баъзе партнёр пул нест мешад аз надонистанаш, аз бефаҳмиш. мана мисол ҳамин сета партнёри ман ки ҳамин пули мана нест кард, якташ мумкин аз хатоиш, дигараш мумкин ки аз ҳамон кора мутахассис набуданаш. ман ҳеҷ мал калимам ба ҷо намешад фикр ки ҳаво специан на ман ба дурӯғ гуфт. калимам ба ин чи ҷо намешад. чиба ки ман ягон кас ба дурӯғ нагуфтам, фреб намекунам, ман ба ин чи дар кор нест. вай ҳамин кора наметод қатъи ман кардан. чиба ки парвардигор бузург аст. вай ман ба дурӯғ гуфт,
ва я ҳаёт маҷбур мекунад ки як рӯз не як рӯз гардунда ина даҳвайной гардунда биёрад манбани дига касба биёрад нағзи қатъи. Барои мо ин ҳаёт худаш ҳама чиза аста аста баркаш карда ҷобаҷо карда мемонад. ману шумо хато мекунем, парвардигор хато намекунад. мефаҳметон? Парвардигор бузург аст. Парвардигор ягон вақт ин хатоиба роҳ наметиҳад. фаҳмидаре? ману шумо хато мекунем, мо инсон ҳастем, мо хатоӣ мекунем, мо шири хомхӯрда ҳастем. барои ҳамон рафторамо хом аст, фикрамо баъзан вақт хом аст. барои ҳамон аз якдигар қатъи кор кардан, аз идеяе, аз ҳамин нияти якдигар қатъи кор кардан, нияти халқамо қатъи хизмат кардан дур нашед ба сабабе ки як кас шумо ба дурӯғ гуфт ё ки як кас аз бефаҳмиша қатъиш кор кардед, пул нест шуд. ин хел фикр накунедон. Далерҷон савол додагия аз ноҳияи Фархор. ман 100 000 сомонӣ пул ҷамъ кардагия ҳастам, магазини запчаст кушоям ё не? Бародари азизам Далерҷон, ҳамин соҳаба агар ки камутум таҷриба дошта бошед, кушоед. агар таҷриба надошта бошед, 6 моҳ рафта он кас продавец шуда кор кунед аввал, баъд кушоед. То есть ки таҷрибатун буданаш дар кор. ягон вақт бетаҷриба кор накунед. Накун вақте ки шумо бор мегиред ки барои савдои вай хотир набароред ки мо пул кор мекунем, на ин ки вақте ки бора мефурӯшем мо пул кор мекунем, ҳамон вақте ки бора мехарем. агар ки ту бори дуруст харидӣ, фурӯхта метонӣ. нархи дуруст қатъи харидӣ, фурӯхта метонӣ. агар ки бори качестви нағзаша, сифати нағз қатъи харидӣ, фурӯхта метонӣ. барои ҳамон одамо пул кор мекунад аз сабаби он нест ки вай бораша мефурӯшад. одамо пул кор мекунад аз сабабе ки бори сиҳат мехарад, нархи нағз қатъи мехарад, ассортименти дуруст мехарад. ман гум мекунам ки шумо нафаҳмидед. бисёр одамо гум мекунад ки бора фурӯшам пул кор мекунам. ин хел нест бизнес. бизнес шумо пул кор мекунед, харидан ба, а фурӯхтан ба не. бори нағз осон аст фурӯхтанаш. почта ба бисёр бачаҳо нависитанд салому алайкум акоҷон, як саволтиам майлаш мегуфта, тамом дига ҳеҷ чиз дигашон не. барои ҳамон агар савол метиҳед, просто савол додан гиретон майлаш. ман ҷонам қатъи ҷавоб метиҳам. ҳофиз гуфтаги почта ба бача савол додаги мошин гирифта аренда ба диҳам нағз мея, ҳар моҳ 150 сомонӣ манба ҳар рӯз як рӯзаш ба 150 сомонӣ манба медиҳанд. камтар пул ҷамъ кардаги ҳастам, намехоҳам ки пулам нест шаваду, ҳамина аренда ба тиҳам мошинам ҳар рӯз 150 сомонӣ гирам. ҳамин кора кунам мемайлам ё накунам? бародари азизам, шогирди ман дар Қирғизистон 500 соми қирғизӣ ба дода истодааст. ин чанд пули тоҷикӣ мешавад? ҳисоб карда худтон бинед 50 сом мешавад, 50 сомони тоҷикӣ мешавад. даромади нағз дода истодааст. мошин харидага мошинои оддӣ харид. $3000 ба мошин мегиред. ана $12000 ба ҳамин шогирди ман 4 та мошин харид. 4 та мошин Бишкек ба ҳамин мошино аренда ба додагиай ҳар рӯз ҳамин 4 та мошин ва ба 500 соми қирғизӣ, ин 2000 соми қирғизӣ даромад дода истод ҳар рӯз. не ки мошинам ва проблемаи худашам ҳаст. ва контрол кардан дар кор, нигаҳ кардан дар кор ки нашиканад, вайрон нашада. хеле ман бисёр шогирдома ёд додаги ин хеле бизнесома. дар Қазоқистон, агар ки шумо ягон вақт Қазоқистон бошед, Алмато бед, экотакси гуфтаги ҷипо истодаги аст дар аэропорти Астана, дар аэропорти Алмата. ҳамин бача шогирди ман аст. ҳамин бача аз синфи 8 дарсои ман ба омада хон. ҳамин бача ҳозир 4 та таксопарк дорад дар Қазоқистон. ҳамин бача таксиҳои ҳамин мошинаш мошини худи заводи Қазоқистон ба истеҳсолаш худи Нурсултан Назарбаев, президенти Қазоқистон реклама кард ҳамин такси ҳамин бача. ана ҳамин бача ҳозир журнали Форс ба ҳамин шогирди манай. яке аз шогирдҳои ман ки ёш миллионер шуда журнали Форс ба буромад, ҳамин бача аз синфи 8 дарсои мана омада хонда истодааст. барои ҳамон бародарои азиз, биед дарсоба да пул надоред, биед дарсои ман ба да Москва 3 рӯза бепул аст. хонетон, ёд гиретон, омӯзетон, додару хоҳаротон роӣ кунед. дар тренингҳои ман ба дар Тоҷикистон мешудагиша, дар Россия мешуд. биед хонетон. ман баъзе бачаҳо нависдагиянд комментаре ба ки муаллим шумо нависдаги ки майни сарат ба пул мон. чӣ хел майни сарам ба пул монам? анамон дарс бараву пул расход кун. ҳар рӯз хӯрок мехӯрӣ ку. ҳар рӯз вақте ки хӯрок мехӯрӣ, ишкамат ба пул монда истоди. ҳар рӯз либос ки мехарӣ, баданат ба либос монда истоди. анами майни сарат ба пул мондана ёд гир. ин чӣ гуфта гап? ҳар моҳ ақаллан $50 илмат ба расход кун. ақаллан агар $100 расход кунӣ ҳар моҳ илмат ба, ман гарантия метиҳам ки баъд аз 1 сол 5 баробар даромадат зиёд мешавад. чуба ки ин чиза ман 20 сол боз карда дида истодиам. ман 20 сол боз мардуми давлатҳои дунё омӯзунда дида истодиам. ман гуфтани ҳастам ки нигоҳ кунедон бачаҳо. агар ки диққат карда бинетон, мана мисол гӯем Сингапур, Япония, Северни Корея, Гонконг, Малайзия, Индонезия. ҳамин нигоҳ кунед. ҳамин 5 та давлат аст ки
аз давлатҳои уравни 4 қабат якум урам ба буромадан. Сабабаш чӣ? Сабабе ки менталитети ино ҳамаш якхел. Менталитеташ якхел, ҳамино меҳнаткаш, бисёре ҳамин мусулмонашам ҳай, буддисташам ҳай, вашам ҳаст, анако нигоҳ кунед. Технология истифода бурдан ёд гирифтанд. Ин мардуми меҳнаткаш, вақте ки каресо рӯз тоша ба ҳамин замино пёз мекорад, ам тарафои Ленинобод, Зафаробод ё ки тарафои вай рафта бинед, ҷилликули вай шумо мебинед мана тарафои Мирзочули Узбекистон, ҳамин офтоби гарм ба пёз кофта мегирад. Меҳнат кун. Вақте ки меҳнаткаш одам ба дасташ ба технология афтиду, технология ёд гирифт, якдам ба давлатошуна экономикаша бардоштанд. Ман гуфтанам ки халқи тоҷик халқи меҳнаткаш аст, халқи дилсӯз аст, халқи меҳмондӯст аст, халқи худотарс аст. Мефаҳметон? ҳаме чизе ки ҳаёти Тоҷикистон мо ба сараш омадагиай, ин як тӯҳфаи Парвардигорай. Фаҳмидастед додед? Баъд аз 10 сол 20 сол баъд мардуми тоҷик ин чиза мефаҳмад. Ҳамин раҳгумзониҳои мардуми мо, аз Тоҷикистон беватан шуда буромада рафтани мардуми мо, муҳоҷириҳои мардуми мо, ин ҳамту нест. ин ҳаме ин ба сабаб аст. ҳаме ин мардуми мо доно карда истодааст. ҳаме ҳамин аста гардонда мардуми мо мебиёрад, пулдор мекунад. ман нағз карда омӯхтам пешравии экономики ҳамин давлатҳоя. ман нағз карда омӯхтам Хитой чӣ хел обод шуд. Солҳои 70 мардуми Хитой да Америка анами хел раҳои поезд месохт, туннел месохт, шахтаҳо ба кор мекард. Чӣ хеле ки мардуми тоҷик имрӯз азоб кашида сохта истодааст, дачаҳо ба дар кӯчаҳо зиндагӣ карда истодааст, подвалҳо ба зиндагӣ карда сохта истодааст дар Россию дар дигар ҷоҳо. Мардуми Хитой анами хел кор мекард, Австрия ба ҳамин хел кор мекард, Америка ба. Яке аз ҳамоно Ҷеки Чана падару модараш. Падару модари Ҷеки Чана ана яксола даже майдагиш ба таваллуд ки шуд, хостанд ки фурӯшанд, чӣ баки гушнагиҳошона пул надоштанд ки зиндагӣ кунанд. ва ё хостанд ки кӯдака фурӯшанд ки баъзе органҳое мегиранд, ки органҳои кӯдака мегиранд ва ё ба мемонанд. дигар одамо ба хостанд ки ҷек анами фарзандошона фурӯхтанд, баъд виҷдун бардошт накард, нафурӯхтанд кӯдако, интернет ба дода бурафтанд. Чӣ баки камбағал буданд, рафтанд Австрия ба марди корӣ карданд, як умр марди кор буданд. Интернет ба Ҷеки Чан калон шуд. Ҷеки Чан калон шуд дар интернет, аз сабабе ки дигарон мезаданаш, азобаш медоданд. Якта мусафед аз дур ҳамин чиза диду, Ҷеки Чана канфуя ёд дод. вақте ки канфуя ёд дод, ҳамин чи ин як ҳунар, ҳамин ҳунар як умр Ҷеки Чана хурунда истодааст. Канфуя ёд дод, аста Ҷеки Чан ҳамон интернет ба ки калон шуд, канфуя ки ёд гирифт, як бор ду бор дар саҳна баромад кард, дигар ҷо баромад кард. Аста одамон нигаҳ карда диданд ки вай таланти ҳунари актёрӣ дорад. ҳава даъват карданд ки участвовать карда, массовка мешавад, ки халқи бисёр массовка, ки ҳамон соло модда буд киноҳои Брюс Ли. Як бор ду бор се бор массовка ба участвовать кард, именно остров дракон ба кинои Брюс Ли ба Ҷеки Чан ҳава ба участвовать карду буд ҳамунҷо. Не ки вақте ки баъде ки Брюс Ли мурд, бекор мон Ҷеки Чан. Ҷеки Чан ягон майда ҷои кор наёфт. Чибаки он стиле ки кор мекард, стиле ки Брюс Ли кор мекард, ин натоист кардан. Уже балечкои Брюс Ли ба ин набуд. Ин массовка ба буд унҷиба. Ин хел мухлисаш набуданд. Гашта ин рафту мардикорӣ кард, рафта падару модараша ёфт Австрияда. 2 сол мардикорӣ кард қати падару модараш. 2 сол мардикор. Стройка ба кор мекард. Ба фаҳмид ки ман ҳаётам хел гузардан намехоҳам. Ман намехоҳам ки умрам мардикорӣ қати гузарад. вай фаҳмид ки ягон вақт ман ранги падару модарам зиндагӣ кардан намехоҳам. аз кӯдаком даст кашидан намехоҳам. гашта омад гангонг гашта омаду аз сари нав ҳамо ҳунари худододагия пеш бибурдана сар кард. стили худаша сохт. ҳаракат кард ки монанди Брюс Ли нашавад. ҳаракат кард ки стили худаш шавад. ман мисол Брюс Ли удар мезад, вау! стили вай ман ин хел буд. Ҷеки Чан удар зана, атлиш дидед? То есть комедия канфуқати якҷоя кард. пайдо шуд стили нав, пайдо шуд ҳунари нав. всё. Ҷеки Чан миллионер, меценат миллиардер, яке аз одамои знаменителни дунё мешинохтаги одам. ман тақдири ин бача нақл кардам барои чӣ? барое ки шумо фаҳметон ки анами хел бачае буд ки падару модараш хостанд ки фурӯшанаш. ман мефаҳмам ки баъзе шумо ҳаётотон ба ҳозир ҳам мушкилиҳо ҳаст. мумкин азобҳои ман кашида ки шумо накашида бошед. барои ҳамон ҳар чизе ки ҳозир ба саратон мебиёд,
ҳамин ба шукр карда худо ба талаб карда шукр кардан намозу рӯза доштан дар кор. дар як дастотон қуръон, дар дигар дастотон пешравии ҳунаратон, талант, технология, баъд пеш меретон. ҳамватанои азиз, дар душанбе ман мактаб кушодам, академия менеҷмент бизнеса, мактаби менеҷменти бизнес, именно специально ҳамин хел мактаб ман кушодам ки массава халқ мо ёд диҳам. ҳаракат кунед, ҳамон мактаби бетон, дар кортон аст бизнес сохтан, илм омӯзетон. медонед, ман ягона коре ки кардан метавонам, шароит сохтан метавонам барои шумо, барои хонданатон. ҳамин аспа пеши об овардан метоед, не ки аспа заставид кунед ки об нӯшад, наметоед ин кора кардан. ман маслиҳат додам метавонам шумо ба, не ки ақле ки ин маслиҳата истифода бароед, ман наметавонам ин кора кардан. Ина фақат худованд мекунад. барои ман худованд талаб кунед, кибратонро паст кунед, ҳаракат кунед ки кибратон кам шавад, ҳаракат кунед ки ақлатон, зеҳнатон доро шавад. ҳаракат кунед, худатонам ҳаракат кунед. аз ту ҳаракат баъд аз ман баракат гуфта ки парвардигор, меҳнат кунед, аболои ақлатонро зиёд кардан, илматонро зиёд кардан. ман дар хизмати шумо. ман ҳамин дар поёни ҳамин видео вай ман аст, рубрикаи ман забони русӣ қатъӣ ҳаст, канали мо ҳаст. канали мо ба участвовать кунед, канали мо ба қайд багиред худотона. вақте ки ман дигар мардуми бегона ба саволош ба ҷавоб метиҳам, илми забони руситон пеш мерад. як дуюмаш ин ки шумо ва мардуми дегона 10 зина боло фаҳмишаш, шумо тезтар фаҳмиштон пеш мерад. омӯзетон. ягона чизе ки ман мегӯям, чи ман шумо ҳамватанем, ҳамхунем, мо бояд ин кора кунем. худованд нигаҳдоратон бошад, худованд ватани мо обод кунад. парвардигор, ман дар дуои шумо ҳастам. саломат бошед, то боздид. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед, устод Саидмурод Давлатов рӯзи тренингро гуфтанд ки дар санаи 31 январ, 1 феврал ва 2 феврал баргузор мешавад. барои ин ҳоло мо он ҷое ки дар кадом метро мегузарад, аниқ дар Москва мегузарад ва дар кадом метро, кадом зал, кадом кӯчаашро, ҳоло залро аниқ накардаем, мо дидаистем, кофта истодаем барои аниқ карданаш. дар оянда ман ба шумо ҳатман тариқи видео боз ба шумо ҷояшро, ҳама соаташро, ҳамаашро мегӯям. касе ки хоҳиши дар тренинг иштирок кардан дорад, бар ҳамин ватсапи мо бинависед. ман шуморо дар он гурӯҳҳое ки дорам дабавид мекунам. яъне ки мо дар ватсап гурӯҳ шудем барои дабавид кардани одамҳое ки дар онҷо мехоҳанд ҷамъ шаванд. маълум шуд ки дар ватсап аз 257 нафар одам зиёд ҷамъ карда намешуда будааст. аз ҳамин хотир мо дуюм гурӯҳ шудем, сеюм гурӯҳ шудем. ҳоло ду гурӯҳ 250 нафарӣ пур шуд ва сеюмаш 200 нафар шуд. аллакай ин қариб 700 кас зиёд ҷамъ шудааст. шумо ҳам агар хоҳиш дошта бошед, навистан гиред, мо шуморо дар гурӯҳҳо дабавид кардан мегирем. бигзор шумо 4 гурӯҳашро кушоем, бигзор 5 гурӯҳашро кушоем. чанд нафаре ки шавад, ҳамаро якҷоя, ҳамаи гурӯҳҳоро якто карда дар як зал 3 рӯз дар як соатҳои муайян тренингро мегузаронем. хуб дӯстони азиз, наворо бисёр дарози бад намекунем, бе ин ҳам навор худаш дароз шуд. хайр дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам, ҳатман дар ҳамин рӯзҳо чӣ мегӯянд, ҳисобҳои худро бигиред ки ҳамин рӯзҳо бекор бошед, аз кор ҷавоб бигиред, ҳар коре ки доред монда биёед, ҳатман дар тренинг иштирок кунед. хайр дӯстони азиз.